салом ва эҳтироми бепоён ба бинандагони гиромӣ ва мухлисони футбол. То оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 ҳамагӣ 69 рӯз боқӣ монд. ҳафтаи гузашта ҳамаи иштирокдорони бозиҳои ҷоми ҷаҳон маълум шуданд. фоҷиаи асосӣ ин бохти мунтахаби Италия аз Босния ва Ҳерсеговина ба ҳисоб меравад. баъди ғалаба дар вохӯрии нимниҳоӣ бар Ирландияи Шимолӣ бо натиҷаи 2-0, сквадра аззура дар вохӯрии ниҳоии бахши аи бозиҳо бо мунтахаби Босния ва Ҳерсеговина дар оғоз ҳунарнамоии хубе дошт ва дар дақиқаи 15-ум тавассути голи задаи Моизе Кин ҳисобро боз кард. аммо дар охири нимаи аввал ҳимоятгар Алессандро Бастони корти сурх гирифт ва он ба ҷараёни 79-ум голи баробариро ба нишон расонид. ба дастаи мунтахаби Босния ва Ҳерсеговина нерӯи нав он бахшид. баъди бозӣ Босния ва Ҳерсеговина бо натиҷаи 4-1 ғалаба карда бори дуввум дар таърих ба бозиҳо. мухлисони дастаи мунтахаби Босния ва Ҳерсеговина ин пирӯзиро муҷалло пешвоз гирифтанд. дар варзишгоҳ беш аз 40 000 мухлис ин бозиро тамошо кард ва кӯчаҳои шаҳр бо парондани мушакҳо орои торо ёфт ва мухлисон ба гирифтани номи капитани мунтахаби ин кишвар Эден Ҷеко бо шодии нишод то деғ раҳпаймоӣ карданд. дарвозабони тими миллии Италия ва Манчестер Сити Ҷанлуиҷи Донарума дар бораи нокомии ин даста дар ҷоми ҷаҳонии соли 2020 дар ниҳоят зиндагии онҳоеро ки тамоми кӯшиши худро ба харҷ медиҳанд мукофот медиҳад. сармураббии собиқи дастаи миллии Русия ва клубҳои номвари дунё Фабио Капелло аз нокомии ногаҳонии Италия дар роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳонии соли 2026 вокуниш нишон дод. ин барои дастае бо чунин обрӯ ва таърих қобили қабул нест. ман тамоми шаб хоб карда натавонистам ва то ҳол бовар карда наметавонам ки чӣ шуд. мо дар бораи дастае гап мезанем ки 4 маротиба қаҳрамони ҷаҳон аст. ин фоҷиаи варзишӣ шармандагӣ аст. ин яке аз бадтарин чизҳоест ки бо футболи Италия дар таърихи ахирии он рӯй додааст. аввалин шахсе ки масъулиятро ба дӯш мегирад президенти федератсия ва тамоми роҳбарият аст. ин на танҳо дар бораи натиҷаҳо, балки дар бораи сохтори кишвар низ ҳаст. Италия бояд худро аз нав эҳё кунад. мо бояд коршиносонро ҷамъ кунем, он чизеро ки рӯй медиҳад таҳлил намоем ва аз сифр барқароршавиро оғоз кунем. иқтибос меорад футбол Италия аз суханони Капелла. дар бозии ниҳоии плей-оффи ҷоми ҷаҳонии футболи соли 2026 дар бахши С байни дастаҳои Косово ва Туркия низ қариб буд ки ҳангома ба қад гирифта шавад. дастаҳо дар варзишгоҳи Падел Вакри дар Приштина ба ҳам бозӣ карданд. Туркия бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд ва ҷойгоҳи худро дар ҷоми ҷаҳонии 2026 пайдо кард. ҳамлагар Керем Актуркоғлу ягона голро дар дақиқаи 53-ум бо партофти Оркун Кёкчу ба ҳадаф расонид. дар бозии нимниҳоӣ Косово Словакияро 4-3 мағлуб карду Туркия Румынияро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ин ширкати чоруми Туркия дар ҷоми ҷаҳон хоҳад буд. сармураббии дастаи мунтахаби Туркия Винченсо Монтеллаи итолиёвӣ баъди пирӯзӣ ва рохат ба ҷоми ҷаҳон таассуроти худро чунин баён кард. як мавҷи аҷиби эҳсосот. ман фикр мекунам ки ман аввалин мураббии хориҷӣ шудам ки Туркияро ба як мусобиқаи бузурги байналмилалӣ баровардам. ман бениҳоят ифтихор мекунам. бозингарон тамоми кӯшишро ба харҷ доданд. онҳо ба ҳадаф расиданд. акнун мо сафари аҷоиби худро якҷоя идома медиҳем. дар футбол ҳама орзуи ҷоми ҷаҳониро доранд. мо бо даста дар ин бора суҳбат кардем. мо орзуи худро амалӣ кардем. мо хушбахтем. ҷоми ҷаҳон авҷи аз ҳама баланди мусобиқаҳо аст. мо бесаброна интизори ин воқеаи муҳим ҳастем. ҳама дар роҳи комёбии даста саҳми бузурге гузоштаанд. шумораи дастаҳои мунтахаби Осиё дар бозиҳои ҷоми ҷаҳон афзуд. ба дастаи мунтахаби Ироқ муяссар гардид ки дар як бозии ниҳоят душвор шаби 31 март дар бозии ниҳоии плей-оффи байниқитъавӣ бо дастаи миллии Боливия қувоз буда ба пирӯзӣ ноил шавад. ироқиҳо дар дақиқаи давуми бозӣ бо голи Али Алҳамадӣ ҳисобро боз карданд. Боливия 7 дақиқа пеш аз танаффус ҳисобро баробар кард ва дар ин амал Моизес Паниагуа нақши худро гузошт. дар дақиқаи 53-ум Айман Ҳусайн осиёиҳоро аз нав ба сафи пеш баровард.
бо вуҷуди тамоми кӯшишҳои худ намояндагони амрикоиҳои ҷанубӣ дигарбора ҳисобро баробар карда натавонистанд ва аз рохати бозиҳои ҷоми ҷаҳон маҳрум шуданд. баъди ин ғалабаи тарихӣ ва рӯй ёфтан ба ҷоми ҷаҳон мақомоти Ироқ рӯзҳои 1 ва 2 апрелро рӯзҳои истироҳат эълон кард. дар ин бора оҷонси иттилоъоти Ироқ хабар додааст. ба иттилои манбаъ фармони дахлдорро сарвазири кишвар Муҳаммад Шиа Ассудонӣ ба имзо расонид. мунтахаби Ироқ дар гурӯҳи А қарор гирифта бо дастаҳои Фаронса, Сенегал ва Норвегия рақобат хоҳад кард. аз бозиҳои ҳазфи вохӯрӣ аз ҳама сергол миёни дастаҳои мунтахаби Шветсия ва Полша ба қайд гирифта шуд. варзишгоҳи Троубери Аренаи Шветсия дар дақиқаи 19 соҳибони майдон ба сафед пеш баромаданд. Энтони Эланга дарвозабони лаҳистониҳо Камил Грабараро маҷбур кард, ки тӯбро аз дарвозааш гирад. бо гузашти 15 дақиқа Никола Залевский аз партои Петр Зелинский тавозуни баробариро бар ҷой гузошт. дар поёни қисми аввал бори дигар мизбонон бартарии худро бо гол ҷамъбаст карданд. Густав Ле бохти дастаи мунтахаби Полша ба тақдири футболбози афсонавии Полша, яке аз беҳтарин бозигарон дар таърихи футболи ин кишвар ва капитани тими миллии Лаҳистон Роберт Левандовский бетаъсир намонд. ҳар расонаҳо хабар медиҳанд, Левандовский баъди бохт аз дастаи мунтахаби Шветсия аз анҷоми ҳунарнамоияш дар дастаи мунтахаби кишвараш хабар додааст. Роберт Левандовский дар ҳайати дастаи миллии Лаҳистон 165 бозӣ анҷом дода 89 гол задааст. солҳои зиёд ӯ капитан ва голзани бартари дастаи миллӣ, инчунин яке аз бозигарони шинохташудаи насли худ ба ҳисоб мерафт. охирин дастае ки аз Аврупо ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон рӯй ёфт, ин дастаи мунтахаби Чехия аст, ки дар вохӯрии ниҳоии бахши Д бо мунтахаби Дания қуввоз муд. дар бозиҳои нимниҳоӣ ин бахш Дания бар Мақдунияи Шимолӣ 4-0 ва Чехия баъди мусовии 2-2 дар силсилаи зарбаҳои пеналти баъди бозӣ бар Ирландия 4-3 пирӯзӣ ба даст оварда буд. тақдири Чехия дар ин бозӣ ҳам баландӣ кард. шояд бозигаронаш дар пеналтизанӣ таҷрибаи бой доранд, ки маҳз ҳамин рукни бозӣ ба онҳо ғалабаи навбатиро ҳадя кард. ниҳоят бозии ниҳоии байниқитъавӣ миёни дастаҳои мунтахаби Конгои Демократӣ ва Ямайка охирин тими миллие, ки ба ҷоми ҷаҳонро хат гирифт, маълум кард. дар вохӯри пуршиддат Конго ба задани гол дар дақиқаи 100 аз ҷониби Аксел Панзебе бар дастаи мунтахаби Ямайка бо натиҷаи 1-0 ғалаба кард ва ба қатораи охирини ҷоми ҷаҳон савор шуд. ба ҳамин тартиб ин даста бо мунтахабҳои Португалия, Ӯзбекистон ва Колумбия меозмояд. як хабар аз тими миллии Эрон, новобаста ба он ки вазъи мураккаби сиёсӣ ҳанӯз дар ҷумҳурии исломии Эрон ноором аст, аммо дастаи мунтахаби ин кишвар омодагиро ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон 2026 идома медиҳад. эрониҳо дар як вохӯрии таҷрибавию дӯстона бар дастаи мунтахаби Коста-Рика бо натиҷаи 5-0 зафар ёфтанд ва дар ин вохӯрӣ президенти байналмилалии футбол Ҷанни Инфантино ҳузур дошт ва бо футболбозону ноиби президенти Федератсияи футболи Эрон Меҳдӣ Муҳаммад Набӣ мулоқот анҷом дод. ӯ дар саҳифаи инстаграмии худ навиштааст: ман аз мулоқот бо дастаи миллии футболи Эрон пеш аз бозии дӯстонаи онҳо бо Коста-Рика хеле хурсанд будам. ман имкон доштам, ки бо бозигарон, инчунин бо Меҳдӣ Муҳаммад Набӣ, ноиби аввали президенти Федератсияи футболи Эрон суҳбат кунам. ман бори дигар дастаи миллии Эронро ба рохат ба ҷоми ҷаҳон ва ифтихор бахшидани миллионҳо нафар дар Эрон ба саросари ҷаҳон табрик гуфтам. намояндагии як кишвар масъулияти бузург аст ва ман бозигаронро ташвиқ кардам, ки ба мухлисони худ илҳом бахшанд ва орзуҳои мардуми худро дар арсаи ҷаҳон эҷод кунанд, навиштааст Инфантино. футбол ҳатто дар душвортарин шароитҳо ваҳдат ва умед меорад ва Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ минбаъд низ аз ин даста пуштибонӣ хоҳад кард, то беҳтарин шароити омодагӣ ба ҷоми ҷаҳонро таъмин кунад. ман интизори он ҳастам, ки онҳо паёми башардӯстона ва ваҳдати худро ба ҷаҳон мерасонанд. дастаи мунтахаби ҷопон дар мавриди омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон бо дастаи мунтахаби Англия қуввоз буда, ин дастаро бо натиҷаи 1-0 шикаст дод. ин аввалин пирӯзии ҷопониҳо бар мунтахаби Англия мебошад. ягона тӯбро Каору Митома дар дақиқаи 23 ба нишон расонид. дар пасманзари ин вохӯрӣ
томас тухел сармураббии мунтахаби англия дар бораи шикасти дастааш бо ҳисоби 0-1 изҳори назар кард. албатта ин бохт боиси ташвиш аст. агар боз дар варзишгоҳи уембли мувоҷиҳаи шикаст шавӣ, ман фикр намекунам ки моро барои ягон чизи муҳим ҷазо диҳанд. танҳо аз як ҳамлаи муқобил дар нимаи аввал кофӣ буд ки ғамгин шавем. ба мо чӣ ин бозиҳо лозиманд? ҷопониҳо рақиби сахт ҳастанд. аз зиро мо маҷбур шудем ки бори дигар тактикаи наверо санҷем. мо бо ин озмоиш бояд хатогиҳои худро ислоҳ кунем. иқтибос меорад England футбол аз суханони Тухел. мизбони бозиҳои ҷоми ҷаҳон дастаи мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар рӯзҳои ФИФА бо дастаи мунтахаби Португалия дар варзишгоҳи Мерседес-Бенси Атланта вориди рақобат шуд. португалиҳо бе ҳузури капитанашон Криштиану Роналдо мизбонони ҷоми ҷаҳонро бо натиҷаи 2-0 шикаст доданд. тоби аввалро Франсишко Тринкан дар дақиқаи 37 ва баъдан Жоу Феликс дар дақиқаи 59 тоби дуюмро ба самар расониданд. дӯстони гиромӣ, барномаи навбатии ҷоми ҷаҳон 2026 марҳаборо бо ҷамъи ҳамкоронам дар ҳамин ҷо ба поён мерасонам. мин баъд ҳар ҳафта дар ин рӯз ва вақту соат барномаи навбатии моро интизор шавед. аз барнома қафо намонед ва аз хабарҳои ҷолибу шавқовари ҷоми ҷаҳон 2026 баҳравар гардед. хайр то боздид. то барномаҳои навбатии мо шоду пирӯз бошед.